шумо медонед ки савдои одамон чист ва чӣ гуна метавонед худро аз он муҳофизат кунед? ҳар сол ҳазорҳо одамон ба доми қалобон меафтанд. барои муҳоҷирони меҳнатӣ ва шахсоне ки дар ҷустуҷӯи кор ҳастанд, хатари қурбонии савдои одамон шудан хеле зиёд аст. савдои одамон ин хариду фурӯши шахс бо мақсади истисмор мебошад. инчунин ҷалб кардан, интиқол додан, пинҳон кардан ё маҷбур намудани шахс барои кор бо истифода аз фиреб, таҳдид ё сӯистифода аз вазъи оҷизӣ низ ба савдои одамон мансуб аст. одамон аксар вақт бо ваъдаҳои кори хуб ва маоши баланд фирефта мешаванд. баъзеҳо бо пешниҳоди шароити хуб розӣ мешаванд, аммо дар асл дар муҳити ғайриқонунӣ ва беҳуқуқ кор мекунанд. биёед ба як мисол назар меандозем. алишер хоҷагии деҳқонӣ дошт. вақте мавсими ҷамъоварии ҳосил расид, ӯ қарор кард то сокинони маҳаллиро ба кор ҷалб кунад. дар ин вақт рафиқи ӯ одил ҷустани коргарони дигарро ба ӯ пешниҳод намуд. ман ба ту коргарони мусофирро пайдо мекунам ва мо онҳоро ба киштзори ту меорем. ба онҳо маоши хуб ваъда медиҳем, вале маошашонро намепардозем. бигзор дар иморати муваққатӣ зиндагӣ кунанд. ба онҳо каме хӯрок медиҳему халос. ҳар қадар мо мехоҳем, ҳамон қадар барои мо кор хоҳанд кард. аз пайи онҳо назорат мекунем, онҳо гурехтан наметавонанд. баъд аз ҷамъоварии ҳосил онҳоро пеш мекунем. бо ин роҳ ту метавонӣ маблағи хеле зиёд ба даст орӣ. барои савдои одамон алишер ва одил ба муҳлати 5 сол аз озодӣ маҳкум карда шуданд. барои муҳофизат аз савдои одамон ҳеҷ гоҳ санадҳои шахсии худро ба касе надиҳед. пеш аз сафар ё қабул кардани ҷойи кор маълумоти ҳуқуқии онро тафтиш кунед. ҳар кас метавонад қурбонии савдои одамон шавад. огоҳ бошед, ҳуқуқҳои худро донед ва муҳоҷирати худро бехатар созед. агар ба кӯмак ё маслиҳат ниёз доред, пас ба хати оҷилии созмони байналмилалии муҳоҷират 900 800 800 занг занед.